Ассалому алейкум бародарон. Марҳамат. Opel Astra Caravan. Солиш 2002. Мотор 1.6 инжектор. Катализаториш даҷӯша. Расходиш 7 литр. Светиш боша кристалл. 4 диска балонош нав. Мошин дар беҳтарин ҳолат. Салониш тоза, 2 дар электропакет, мултирол, кондиционердор, сиденияшам тоза, кандаги дардагӣ надорад. Салониш беҳад тоза. Ба сетка, палатка ҳама чиёш ҷӯштай. Козиракҳои болошам ҷӯштай. Барои боркашӣ ягон расход зиёд намекунед. Види ақибаш. Мошин нархш 80 000. Боз муомилаи нағз мешавад. Радной пробеги мошин 174 км. Марҳамат.